салом дӯстон, ин аккаунт TG аст. дар ин ҷо мо дар бораи хабарҳои нав-панав аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ман ин хабарҳоро беэҳтимол тоза мешуморам. баъд аз тамошо шумо худатон хулосатонро бароред. раҳмати калон ба он нафароне ки дар соҳаи эҷодиёт дастгирӣ мекунанд. ссилка дар зери видео. шумо вақти кам доред. мо инро қадр мекунем. биён шурӯъ мекунем. рафтем. илия тапурия чемпиони феълии UFC дар вазни сабук ки ба хотири парвандаи судӣ бо зани худ корномаашро ба таваққуф гузошт, шубҳае надорад ки Пэдди Пимблет ва Ҷастин Гейҷи барои мубориза барои унвони муваққатӣ ки 5 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст сазовор ҳастанд. ғайр аз ин Эл Матадор дар ин мубориза тарафдоре надида, онро ночиз ва тахминнашаванда мешуморад. ин қарори хуб аст. мо бо UFC муошират доштем ва ман пешакӣ медонам ки воқеаҳо чӣ гуна таҳаввул меёбанд. бо назардошти вазъияти шахсии ман, онҳо медонанд ки ман дар моҳи январ наметавонам мубориза кунам ба сабаби вазъияте ки дар он қарор дорам ва қарор карданд ки унвони муваққатиро миёни Ҷастин Гейҷи ва Пэдди Пимблет баррасӣ кунанд. ман ҳис мекунам ки онҳо ҳарду комилан сазовори ин ҳастанд. барои онҳо камарбанди муваққатӣ аҳамияти калон дорад. ин наздиктарин чизест ки онҳо дар рақобати унвонӣ ба он даст меёбанд. ба ҳарду муваффақият орзумандам, аммо яке аз онҳо бо чемпиони воқеӣ рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳақиқат ин аст ки дар варзиши мо ҳамеша пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. ин муборизаи хеле душвор мешавад. Пэдди муборизест ки осон рақибро ба замин меафканад ва Ҷастин бо зарбаҳои сахти дасту пояш машҳур аст. ӯ бо зарбаҳои по, колф кикс ва дасти рост зарари зиёд мерасонад. мо дидем ки Пэдди дар муборизаҳояш бисёр зарба мехӯрад. аз ин рӯ мубориза барои ҳама мухлисон хеле ҷолиб аст. ин муборизаи ночиз аст ва намедонӣ чӣ рӯй медиҳад ва ба таври шахсӣ ман ҳис мекунам ки дар ин ҷо ягон тарафдори ошкор нест. UFC мутахассисони бузурге дар ташкили муборизаҳои ҳайратангез ҳастанд ва ман шодам ки ман узви ин ташкилот ҳастам, гуфт муборизи испанӣ Гурҷӣ дар мусоҳиба бо ESPN. Пэдди Пимблет ваъда медиҳад ки бо Ҷастин Гейҷи як бархурди ҳақиқӣ хоҳад кард. одамон бо як ҳолати хандаовар механданд. ман мегӯям ки бо ӯ яъне Гейҷи дар ҳолати росто яъне стоика меҷангам. мухлисон фикр мекунанд ки ман дар 10 сонияи аввал ба пои ӯ мечаспам, аммо ин тавр нест. ман дар паҳлӯи ӯ истода ӯро ҳамла мекунам. ӯ бештар мушзан аст ки бо пойҳояш кор мекунад ва ман низ мушзани MMA ҳастам ки дар зарбаҳо ихтисос дорам, гуфт Пэдди. дӯстон, ман бо гуфтаҳои Пэдди Пимблет розӣ ҳастам, аммо як чизро қайд кардан лозим аст ки Гейҷи назар ба Пэдди боқувваттар ва чолоктар аст. шумо чӣ фикр доред дӯстон? дар зери видео фикратонро нависен ва мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. пас аз 4 марти соли 2024, пас аз бохт, ӯ дар соли 2025 низ вориди яктагони зебои UFC пои худро нагузошт. ин ҳолат бисёре аз мухлисонро ғамгинам кард, аммо дирӯз лоиқ ба алоқа баромад ва сабаби ба яктагон набаромаданашро ба мо мухлисон баён кард. биёен якҷоя суханҳои ӯро гӯш мекунем. мехоҳам ҳолатро шарҳ диҳам. бисёриҳо мепурсанд чаро ман набард намекунам. вақтҳои охир хело мушкил буд. се ҷароҳати пайдарҳам то ба октагон баромадан халал мерасонданд ва худи ман низ ба дараҷаи вазни нав гузаштам. ма дар ҳаёт на муш метарсам, на айшата. айни ҳол савол бо набардҳо беҷавоб мемонад. UFC ба ман набард муайян накардааст. дар ҳар ҳолат метавонад аз ҷониби UFC пешниҳод дар муддати кӯтоҳ пешкаш шавад. барои ҳамин ман ба Лас Вегас омадам ва дар ин ҷо омода мешавам, то ки дар ҳама ҳолат барои ба набард баромадан омода бошам. ташаккури зиёд барои дастгирӣ. ба наздикӣ вомехӯрем. дар ҳақиқатан ин гуфтаҳо дили мо мухлисонро шод мегардонанд ва ин аз он огоҳӣ медиҳад ки мо дар соли 2026 танки тоҷик яъне лоиқро дар октагон мебинем ва умедворем ки танки тоҷик мо мухлисонро бо ғалабаҳои дурахшон шод мекунад. шумо оиди лоиқ чӣ фикр доред дӯстон? дар зери видео комменти худро гузоред. зангулача ва обуна шуданро фаромӯш насозед, зеро мо ҳамеша хабарҳои ҷолибро аз олами муҳорибаҳои омехта пешкаш шумо мегардонем. то видеои навбатӣ, тансияту хонаобод бошед. хайр.